ин паёмакро Қурбоналӣ Бобомуродов, магистри бахши якуми донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат аз дохили комиссариат ба модараш ирсол кардааст. Дилбар Тоирова мегӯяд, писарашро ҳамроҳи ҳамкурсони дигараш ба маҷлис даъват карда, аз он ҷо ба комиссарияти ҳарбӣ бурданд. соати 14:24 смс рӯй кард, ки акаи ҷавонгашта занг занед, абла қапидай. ин зан мегӯяд, ба хонаашон даъватнома наоварданд ва ин навбат низ қабл аз ҷалби писараш ба артиш онҳоро огоҳ накарданд. ман дилмон пур, ки бачаам мехона, кор мекунам. мумкин нест ида вақти дарс. масъулини донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон дар суҳбати бидуни камера ба радиои озодӣ гуфтанд, воқеан онҳо ҷаласа баргузор карданд ва ҷаласаи баргузор кардаи онҳо ҳадафмандона набуд, балки аз рӯи нақша буд ва бо иштироки чанде аз вакилони маҷлиси намояндагону масъулини комиссарияти ҳарбӣ моҳияти қонуни нави ӯҳдадории ҳарбиро ба донишҷӯён ва магистрантҳои донишкада фаҳмониданд. аммо масъулини донишкада тасдиқ карданд, ки баъди анҷоми ҷаласа гурӯҳе аз магистрантҳои донишкадаро ба комиссарияти ҳарбӣ бурданд. ба суоли ин ки магар намешуд, ки донишҷӯйҳоро аз хонаҳояшон тариқи даъватнома ба комиссарияти ҳарбӣ даъват кунанд, масъулони донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат гуфтанд, ки ин салоҳияти комиссарияти ҳарбӣ аст. дар донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон 120 нафар магистрант таҳсил мекунад, ки аз инҳо 20 нафарашон духтар ва 100 нафари дигарашон ҷавонписарон ҳастанд. дар комиссарияти ҳарбии ноҳияи Синои Душанбе аз суҳбат дар бораи ҷалби магистрон ба артиш худдорӣ карданд. танҳо як намояндаи ин ниҳод бидуни зикри номаш гуфт, баъзе аз магистронро пас аз овардан ба ин ҷо бо далели доштани 2 фарзанд ва ё вазъи саломатиашон ҷавоб доданд. шикоятҳо аз ҷалби магистрон бо шеваҳои гуногун на танҳо аз донишкадаи фарҳанг ва санъат, балки аз забони бархи магистрони донишгоҳу донишкадаҳои дигар низ садо медиҳад. манзура Қурбонова, ҳуқуқшиноси созмони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ мегӯяд, ҷалби ҷавонон бидуни даъват ба артиш мухолиф ба қонунгузориҳои Тоҷикистон аст. ин ғайриқонунӣ мебошад, чунки дар қонуни мазкур тартиботи муайяни даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ муайян гардидааст. дар он ҷо гуфта мешавад, ки ба даъватшавандагон бояд дар давоми 5 рӯз то даъватномаҳо супорида шавад. имсол магистрантҳо ва аспирантҳо ба фарқ аз солҳои қаблӣ имтиёз надоранд. мувофиқи қонуни пешина, онҳо ҳаққи ба таъхир гузоштани хидмати сарбозиро ҳангоми таҳсил доштанд. аммо бар асоси тарҳи нави қонун дар бораи хидмати ҳарбӣ, адои хидмати яксола барои магистрантҳо ва аспирантҳо низ ҳатмӣ шудааст. рӯзи 1 апрел даъвати баҳорӣ ба артиши Тоҷикистон бар асоси қонуни нав дар бораи хидмати ҳарбӣ оғоз шуд. бо оғози даъвати имсолаи ҷавонон ба хидмат, нахустин шикоятҳо низ аз ҷалби иҷбории ҷавонон ба артиш ва ё сарбозшикор садо медиҳад. ин дар ҳолест, ки вазорати дифои Тоҷикистон мегӯяд, то ҳол ба унвони ин ниҳод шикояте аз ҷалби ғайриқонунии ҷавонон ба артиш нарасидааст ва то санаи 5 апрел 45% нақша иҷро шудааст. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.